Assalomu alaykum do'stoni aziz. Inak darsi navbati mo як намуди стратегии savdoli, strategiya торговли на Forex. Inak читав. Man ба шогирдон, ба навёдгирандо, ба подписчикои худ ҳамихел рекомендация метиҳам, ҳамихел тавсия метиҳам ки фарз кардем шумо депозити худро гузоштед, чӣ қадаре ки набошад, хоҳ $10 бошад, хоҳ $100 бошад, хоҳ $1000 бошад. депозити худро сахт ҳимоя кунед. Чӣ тавр? Дар вақти савдо кардан дар терминал ҳамаи чии худро истифода намебаред. Яъне фарз кардем шумо дар депозит $100 дошта бошед, $10 депозиттон дар торговля чо кунад, иштирок кунад, ё $5 он дар торговля иштирок кунад. фарз кардем вақте ки шумо шот кушодед дар бо Forex, шоти долларови ё сентави кушодед, ба навёдгирандон ман рекомендация тавсия медиҳам ки шоти центави кушон, чунки дар шоти центави бисёр вақт шумо рискҳои калон, ҳаҷми калон худро чӣ нигоҳ медоред. Чунки агар вақте ки шумо долларови шот мекушоед, объёмо як-ду ки кор мекунед, мақсад дар вақти савдо, дар вақти торговля, вақте ки курс коррексия мешавад, баръакси фоидаи шумо меравад, дар коррексия депозити шумо нешуда, шумо депозити худро, пули худро чӣ кор мекунед, аз даст медиҳед. Бинобар ин ман тавсия медиҳам ки агар дар баланси худатон агар $10 дошта бошед, $1, $2 он дар торговля чо кунад, иштирок кунад. фарз кардем агар шумо дар шоти центави $10 дошта бошед, объёмро чӣ кунед, як гузоред ё 0.5 гузошта сделкаро сел ё бай кунед. Агар акнун вақте ки шумо депозити шумо $100 мешавад, шумо метавонед объёмотонро чанд гардонед, 5 ё 6 ё 7 кати кор кунед. Дар вақти депозитҳои хурд $10 ман рекомендация тавсия медиҳам ки объёмо 1 ё 0.5 кор кунед, беҳтар аст. акнун сони вақте ки шумо баҳтар таҷрибадор мешед, шумо метавонед бо объёмҳои чӣ калонтар ки кор кунед. чунки шумо одами бетаҷриба объёмҳои калон ки кор карда дарад ба минус рафтанаш мумкин. Барои ман ҳамихел тавсия медиҳам. Строго соблюдаем money management. Яъне money management стратегияш ҳамихел ки шумо капитали худро аз 5-10% чон кунед, истифода баред. вақте ки мо ягон сделка мекушоем, албатта stop loss ва take profit мемонем. Stop loss ва take profit чӣ аст? фарз кардем дар ҳамин мисол ман барои шумо нишон медиҳам. Дар разниси евро-доллар фарз кардем 0.25 объёмро гирифтам ман, 0.25 объём фарз кардем ман чоп кардам, байро гузоштам. бай ҳосил шудам, ман харидам, гӯё ки разниси евро-долларро ман харидам, сделки бай пайдо шуд, нархи чӣ кати 1.0493. акнун ман чӣ мегузорам? Stop loss ва take profit. Stop loss шуморо аз зиён нигоҳ медорад, яъне аз зиёншавии савдо мебарад. Take profit шуморо аз фоидаи гирифтагитон ба даст меорад, яъне фоидаро дарад ба даст мебаред. чӣ тавр? ҳозир ман дар мисол нишон медиҳам. модифицировать или удалить ордер. модифицировать мекунем. мо гӯем stop loss мегузорем ки 200 пункт шудагишанда торговля махан кун мегӯем. take profit ба 400 пункт шудагишанда торговля чон кунем, махан кун мегӯем. 100 пункт 400 пункт стерил мекунем. 400 пункт изменить. чӣ шуд? take profit ва чӣ пайдо шуд? stop loss пайдо шуд, take profit пайдо шуд. бубинед акнун маънош чӣ? вақте ки
мо сделкаро бай кардем. Take profit мо вақте ки ба ҳолати гузаштаи мо меояд, тараф фоидаро махам карда мегирад. Агарчанде ки мо дар ин терминал вуҷуд надошта бошем гара. вақте ки ба ҳамин ҳолат курс меояд, ба ҳолати 98 цент меояд. фарз кардем агар инҷо аввалонро ман 2 мегирифтам, инҷо аллакай чӣ мешуд? $2.18 мешуд. акнун вақте ки зиёнатон дар муддати 52 цент меояд, зиёнатонро чом кунад? маҳкам мекунад. Take profit шумо ҳамвақт аз стоп лосс шумо объёмаш, ҳаҷмаш чӣ бошад? 2 баробар зиёд бошад. яъне фоидаи шумо теоретически гӯё ки аз зиёни шумо 2 баробар ҳамвақт чӣ бошад? Зиёд бошад. ан вақт шумо метавонед ба ҳозур рафта коротонро кунед. ин сделка ба фоидаи шумо, прогнозатон то'g'ri биёд, ба фоидаи шумо ҳал мешавад. агар прогнозатон хато биёд, дар ҳолати стоп лосс аз зиёни бисёр шуморо депозитонро нигоҳ дошта дар уровни мондагиётон, яъне уровни мондагиётон чӣ мешавад? Сделка маҳкам мешавад. инак боз чӣ? инак пеш аз он ки сделкаро, савдоро оғоз мекунед, шумо ҳар саҳар бояд камтар анализ кунед, ринокро анализ кунед. ҳеҷ хел дар терминал ринокро анализ карда камтар дар бораи таърихи сделкаҳо, таърихи пашшавии курс камтар анализи техникӣ мегузорад. чӣ тавр? мана бинед, ман ҳар саҳар ҳамин тарз анализ мегузорам. мебинам ки курс дар давоми рӯз бо ин хатро мебинам ки курс аз 00 саҳар то ҳозир курс чӣ рафта истодааст? боло рафта истодааст. бинобар ин ман ҳаракат мекунам дар коррексия чо кунам, сделкаи байро ба вуҷуд биёрам. мана бинед, тренд чӣ аст? восходящий аст. тренд восходящий. чӣ хел восходящий? минимумҳои баъдтара аз минимумҳои пешни свечҳо чӣ аст? болотар аст. ман инҷа боз коррексия шудагӣ маслиҳат медиҳам ки дар вақте ки қурб боло рафта истодааст, шумо дар ин коррексиё чиро қурби асъорро чом кунед мехаред. дар коррексиё мехаред, баъд аз харидан бинед бо курс баланд шуд. боз дар коррексиё чом кунед мехаред, пойда меистед, дар коррексиё мехаред, бо фоидаи худро чом кунед ба даст меоред. яъне скалпинг карда дар давоми рӯз шумо кор карданатон мумкин аст. дар ҳамин свечҳо скалпингаш чӣ аст? скалпингаш ин дар вақти коррексия поёнавар мехаред, болошад мефурӯшед, бо пойда месоед. ҳамин дар давоми рӯз 1 2 3 4 5 6 8 бор скалпинг карда шумо $2 $3 $4 $5 фоида баробар ба даст овардан чӣ буд? мумкин буд. акнун тавсияи ман ҳамин, яъне функсияро анализ мекунед, мебинед ки чӣ аст? тренд боло аст. мебинед ки бо чӣ аст? тренд боло аст. мебинед бо тренд чӣ аст? боло аст. масал аз дур назар меафканед, мана вақте ки стахастик аз поён боло бурд, тренд болошавиш 4 соатанро мебинед, таймфрейми 4 соатан курс чӣ аст? боло рафта истодааст. мана дар фунт стерлинг ҳам ҳамин хел истер рублро мебинед, ҳолати оромӣ $30 поён рафта истодааст. вақте ки доллар поён рафта истодааст, нисбати дигар ин хулоса мебинем ки чӣ фунт стерлинг ва евро боло рафтанаш мекунад. дар ҳақиқат чӣ аст? боло рафтааст дар давоми 7-8 соат. ман акнун вести японский дорам. акнун давоми дарс боз давоми дарс акнун боз чӣ?
باز باز کمتر экономический календарро назар меафканем. Экономический календар мана бинем дар имрӯз чӣ ҳодисаҳои зарур ки ба қурби асоб таъсир расонданашон мумкин аст мебинем. Мана бибинем дар соати 3:30 нисбати доллар як ҳодисаи экономикӣ мебарояд ахборот, натиҷааш бояд ба доллар сахт таъсири худро расонданаш лозим аст. Нам дар соати 3:30, нам дар соати 3:30, яъне объем розничных продаж 0,2 гуфтагӣ, прогноз 0,2 гуфтагӣ. Вақте ки актуални ахборот аз ин нишондод баланд нишон медиҳад, фарз кардем 1%, 2% нишон медиҳад, аз 0,2 калон нишон медиҳад, вероятности болошавии қурби чи аст? Доллар ҳаст. Инаш ҳам вақте ки баъзе индекс розничных продаж вақте ки аз 0,6 болоро нишон медиҳад, 0,8 ё 1%ро нишон медиҳад, вероятности болоравии чи аст? Доллар аст. Вақте ки доллар боло рафт, албатта нисбати доллар, евро ва фунт стерлинг чӣ шуданаш кор? Поён рафтанаш дар кор. Анахел ҳолат шудагӣ. Анакнун камтар дар бораи ахборотҳои дунё назар меафканем. Ахборотҳои дунё ман ба шумо рекомендатсия медиҳам ки ҳам дар шаҳри дар сайти Шӯҳрат Инфобиз камтар маълумот гиред. Агар дар инҷо маълумот кам бошад, тавсия медиҳам ки дар чӣ? Дар Invest.com. Ман бисёрӣ барои экономический анализ кардан, барои анализи фундаменталӣ кардан бисёр вақт Invest.com-ро чӣ истифода мебарам. Дар бораи ахборотҳои крипто камтар маълумот мегирам. Новости крипто ба бисёри олимон, бисёри экономистҳо прогноз карданд ки крипто ба ин қариби поён меравад курсаш. Дар ҳақиқат бинед криптовалюта дар ҳақиқат поён рафтааст. Дар давоми чанд рӯз крипто чӣ кардааст? Поён рафтааст. Барои тавсияҳои экономистҳои дунё, таҷрибадор, трейдерҳои таҷрибадор, мо албатта дар ин чӣ кор мекунем? Фоидаи худро ба даст меорем. Яъне нисхатиаши трендра сделкаро сел ба табдил дода, аз ин фоидаи худро чӣ кор мекунем? Ба даст меорем. Акнун як дигар тавсия ман ҳаст ки вақте ки шумо дар давоми рӯз 10% аз депозититон кор кардед, фарз кардем ман чанд фоиз кор кардам имрӯз историяи шотро мебинем. Имрӯз ман чӣ қадар кор кардам? $15.50 кор кардам. Ман албатта имрӯз чом кунам? Вивод мекунам, ҳамин фоиди кардагиамро вивод мекунам. Мана бинед. Албатта шумо ҳам вивод кунед. Албатта, чунки ба шумо як мотиватсия пайдо мешавад ки шумо ҳаққони фоида кардед. Агар вивод мекунед, дар давоми рӯз шумо ҳамин $15 бой метиҳад, баъд чӣ мешавад? Рӯ 70 мешавад. Албатта ман ҳозир $15 фоида кардаамро бинед вивод мекунам. Ана кабинет, личный кабинет медарам. Средства. Вивод средств. Мебинед? Вивод средств. чунки бе ин ягон хел мотиватсия ҳосил намешавад. Шумо бояд фоиди кредитонро бояд чӯ кунед? Гиред аз терминал, аз шот. Фоида нагиред, боз ро слив мекунед. Гуфти рӯсокти слив мекунед, бой метиҳад, баъд 70 мешавад. Бинавед, албатта гиред фоидаи худро. Гиред ва боз гиред. Дуюм рекомендатсия мо ҳамин аст ки вақте ки дар давоми рӯз шумо 20% прибил ба даст овардед, корро бас кунед, пагоҳ бимонед. Чунки ин нафси инсон аст. Нафси инсон мехоҳад ки бо кор кунад, лекин дар ин терминал баъзеҳо мегӯянд кор кунӣ осон, лекин стресси бисёр мешавад. Барои чӣ? Барои ки инсон дар ҳар як паландубастшавии қурб инсон нерваш, мозгаш
майнаҳои асобаш хароб мекардад. Бинобар ин дар давоми рӯз ман шумо тавсия медиҳам ки 1 соат 2 соат кор кунед, бас айн зиёд кор накунед, нервҳоятон монда мешавад, асабҳоятон монда мешавад. Бинобар ин ман шумо тавсия медиҳам ки дар рӯзи дароз дар терминал наистода, take profit stop loss монда, ва 40 ки ман бундам, take profit stop loss монда, дигар корҳо кам чи машғул шавед, ба спорт машғул шавед, ба ягон китоб хондан машғул шавед, ба ягон корҳои хона, ба ягон бизнеси худтон овора шавед мешавад. Рӯзи дароз дар ин терминал истодан одамро асабонӣ карда чиз зиён расонданаш мумкин аст. Бинобар ин як рӯз 1 соат 2 соат, анихтараш аз соати 10 то 12 саҳар ташкил кунед, баъд аз хӯроки нисфурӯзӣ аз 2 то 4 сарф кунед, 2 соат бисёр нестед, боз як вақт ташкил кунед аз 6 баъди аз 6 то 8 6 бегоҳ то 8 бегоҳ, ҳамин 3 вақт беҳтар аст барои таргола. Дигар вақтҳо инсон фикраш перешон мешавад, кор карда наметавонад. вақти хӯрок хӯред, албатта вақти кор дигар корҳои хӯрок кунед ва берун бароед, ҳавои тоза кашед, калро ҳаво тед, калро ором кунед, баъд ба кор машғул шавед. чунки ин бениҳоят стресси бисёр аст. Тарголе трейдер бисёр вақт ба стресси калон меметад, чунки бо пул кор мекунад. бисёр вақт нафс мегӯяд ки кор кун, бо кор кун. барои ҳамин ман тавсия медиҳам ки аз ин корҳо бас. манам ҳозир $16 дар шотам пул буд, чикор кардам, $12 кор кардам, ман аллакай 40% депозитамро гирифтам. 40% депозитам гирифтам. акнун ман чон кунам, дам мегирам, корро ба багоҳ гузоштам. вагарна боз вақте ки ман савдо мекунам, боз ҳамин фоидаи хӯрамро чи гум карданам мумкин. бинобар ин ман кор кардам дар давоми рӯз $474, $1.5 зиён кашидам, бо кор кардам 3 кор кардам, $1.5 кор кардам, $7 кор кардам, 4 бо зиён кашидам, 3 бо кор кардам, 1.6 ҷамъулҷам ман чо кардам $15.5 кор кардам, $3 боз ба минус рафта буд. общий чистый прибыль чанд? $12 чи кор карда шудам. ман аз сделки ин кадом сделки дар шумо карда будам, аллакай ба плюс рафта истодааст, минус кор шуда ба плюс рафта истодааст. сделки баи ман бо прогноз ҳозир камтар коррексия мешунад, ба пеш меравад. ин буд тавсияи ман. яъне боз ман ба ёдовар мекунам ба шумо ки албатта сахт стратегии мани менеджментро барои худ қабул кунед ва дар пеши худ мақсад гузоред. вақте ки $1000 дар депозит шумо ҳаст, $100 онро кор фармоед, $100 дар терминал кор кунад. вақте ки $100 доред, $10 дар терминал кор кунад. вақте ки $10 доред дар шуд, $1 дар инҷо кор кунад. ана вақт шумо метавонед бемохи душвориш чи пул кор гардонед. бинобар ин ба дӯстон навёдгиранҳо ман тавсия медиҳам ки аз $10 сар кунанд дар шоти сентавӣ, баъд ба $100 гузаранд. агар дар $10 кор карда $5, $6, $7 кор карда тавонанд, ин аллакай пешравӣ аст. баъд ба депозити калон ба 100 гузаранд. вақте ки дар $100, $10, $20 кор карда тавонанд, 1 моҳ 2 моҳ кор карда тавонанд ёд гиранд, баъд ба $1000 гузаранд. ҳамтар то рафт депозиташро зиёд кунанд. як ябро ба $100, $1000 нагузаред ки ба зиёнҳои калон шумо чӣ мешавед? душвор мешавед. баъд аз касби трейдерӣ дилатон чӣ мешавад? хунук мешавад. ана вақт боз ман бо як чизро тавсия медиҳам ки боз шоти ман шоти исломӣ аст, аз своп озод аст. кадом шоти ки мана swap free commission, яъне своп намегирду, фақат комиссия мегирад. ин арӯи шариат чи аст? ҷоиз аст. яъне бо ин шотҳо дар терминал дар бирҷа кор кардан чи аст? ҳалол аст, кори ҳалол аст. вақте ки своп мегирад, уже кор арӯи шариат ҷоиз намешавад, дар терминал кор кардан ҷоиз намешавад. барои ҳамин читар шоти исломскиро гирифтан, яъне swap free озодан, бесвоп, шоти озод аст своп. яъне исламский шот мегӯяд. чихар ба инро регистратсия кардам. ман дар дарсҳои оянда бо чӣ нишон медиҳам. инак дарси мо ба охир расид.